салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯз пеш аз оғози видеои имрӯза ман мехоҳам як эълон кунам. дар яке аз каналҳои бонувони зебои мо вкусные рецепты от Фатимы конкурс мегзара. Марҳамат, иштирок кунед, дароед. Ман ссилкаро дар поёни видео мемонам. баъд соҳиби тӯҳфаҳо гардед. дӯстони ман, анамин рӯз видеои мо дар бораи намин ороишоти кирта, дар бораи намин лавозимот барои ҳамаи мӯҳраву дигар чиё мешавад. ма дар корвонам 1-12 тарафи Мираш. ана бинед дӯстони азиз, анамин намудо барои ороиши курта 6 дирам 50 дирам нархаш, як донаш. ина шахсое ки барои ороиши курта мехоҳанд харидорӣ кунанд, ана биёед дӯстони азиз, бинед, тамошо кунед. шахсое ки худованд розӣ боша, мираҳо кушода шава, шахсое ки дар Русия ҳастанд, баъдан метавонанд ба мо дархост фиристонанд. мо ба шумо равон мекунем. ана ин намуд баргако 25-30 дирам. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз. аз ино чанд рангай. ино клейна мекунем, медузӣ. ози ма қафошам нишон метам шумода. ино нархошон 2 сомонӣ, 1.5 сомонӣ, 2.5 сомонӣ. ана мехоҳед нархҳо дора. шахсоне ки мехоҳед бевосита омада харидорӣ кунед, марҳамат, корвон 1-12 омада харидорӣ кунед. вале шахсоне ки аз мо дархост мекунанд дар оянда, пас ба назар бигиред. ана ин намудо ҳаста 1 сомонӣ. намайдаҳо калоно 1.5-2 сомон. ана ин рангоша бинед, чӣ хел рангои ҳархела дора. ана ба киртои хито нигоҳ карда, ба духти киртатон, ба гили киртатон мисол, ё ба рангаш баъд интихоб мекунед. ана ин намудам бинед, чӣ хел хушрӯва 1 сомонӣ. аз ино хел тоқа-тоқашам ҳастай. подставкаи такша ҷудо мехарӣ, нигинои болоша ҷудо мехарӣ. вале ҷаданам хел якҷоя ҳастай. ё 80 дирам, 1 сум, 70 дирам, ҳар хел нарх дора. ина подставкаи холиш бинед 20 дирам, 15 дирамай мегирӣ. ира баъд бо клей карда нигиниша мечаспонӣ. ози ман нигинишам нишон метим. ми подставкора ин хеле нигиначаҳо ҳастай. инора мегирӣ, дамоно мечаспонӣ. ин нигиначаҳо нархошон 1 сум, 1.5 сум пачкачаш. хулоса ана ёра бинед, чӣ хел бисёран, ҳар хелая. инора мисол ӯе ки медузӣ, ӯ хушрӯвай бо ҳаст ки клей мекунӣ. намедузӣ, фақат клей мекунӣ. анамин пеши киртада ё остини киртада, мисол бо шахсое ки ба ҳамин коро машғуланд, медонанд, чун хубтарак мефаҳманд. ана ин намудора бинед дӯстони азиз, 1.5 сомонӣ. бисёр хушрӯвай. 1.5 сомон, 2 сомонам хел нарх дора. ё ана ёша бинед 1.5 сомонӣ. бо ай арзон таракошам аст. ана ёша бинед 1 сомонӣ. як донаш дӯстони азиз ба назар бигиред. ана ин намудаш ҳаст 1 сомон. ай 1 сомона чанд ранг дора. ина ин рангошам бинед, бисёр рангои хушрӯ доранд. ино нигиношам хел тозая, хушрӯвай. хулоса инамҷа ҳар намуд ороишот ҳастай барои кирта. дар инҷа дӯстони азиз, ана ин мӯҳраҳоро бинед. ана ино ҳастанд 3 сомонӣ, 2.5 сомонӣ. баъд ина инҷа ҳастай 5 сомонаш ҳастай. ана ин намудо ҳастай 7 сумаш ҳастай. бо ҳаст 12 сомона. ина ё калонтараканд. бо касое ки мехоҳанд бо анамин намуд мӯҳраҳо ороиштиян киртоора украшения кунану дигар чи. ана минора тамошо кунед, бинед. ана гуло ҳастай барои пешаки кирта. ана гулое ки ана мивай дора бинед 2 сомон, 1.5 сомон, 2 сомонай. ана ин намудош боша 1 сомон. ами гулакое ки бе анамин мӯҳрачаян 1 сомон. мӯҳрачу доро 1.5 сомонӣ, 2 сомонӣ. ай дӯстони азиз, 1 донаш. мисол дар як кирта шумо чандтае ки хитон хоҳед, баъд метавонед ки харидорӣ карда киртатона фармоиш диҳед. анамо дӯзанда ба хости дилтон амра хушрӯ мекуна. хулоса ози ма бо дигар чизорам нишон метам шумода. ана ё ҳастай дӯстони азиз, метракиёи нархошон 3 сум, 4 сум я метр шай.
касое ки оптон мегиранд барои савдо, марҳамат биёед якум дарвоза бо арзонтар пайдо мекунед. мисол барои оптон арзонтар шумо бо пайдо мекунед. ана ин намудо ҳастай, нархошон 10 сум, 12 сум, 8 сум, 7 сум, ҳар намудош ҳастай. баъд худи шумо кадомеша ки интихоб кунед. ана бинед чӣ интихоби васеъ бисёрай дар инҷа. ана дидед дӯстони азиз, ана ин нигинча дорошу, ана жемчуг дорошам ҳар рангош ҳастай. марҳамат харидорони азиз, омада худтон мустақилона харидорӣ кунед. касое ки аз мо дархост мекунед, марҳамат нависед. дар оянда ки анами кушода кишид нависед, дархост кунед, ма ба шумо равон мекунам. ана инамуд шолшолакҳо ҳастай, риштаҳо бисёриҳо истифода мебаранд. и метрош ҳархелай дӯстони азиз сар мешава аз анамин 10-12 сомон то 17 сомонара. ана инамудо ҳастай, бинед иам чуқа хушрӯвай туркатяй и қадар калон нест, кӯтоҳтаракай ваяй. ана ин нархошон 15 сомонай 1 метраш. турияй бинед чанд намуд дора, қадар паҳм нест. ба назар бигиред, барош бориктарай и тура и чанд қавата мондагиай. хулоса не шолшолакора бинед. касое ки мехоҳед киртора ба анами чизо ороиштиед, мисол кирта, қалатай вай мисол ё остини кирта, шумо баъд худтон интихоб мекунед. хулоса ана тамошо кунед, бинед. шахсоне ки мисол дар Тоҷикистонед, омада худтон мустақилона харид кунед. инаи рангош ҳар намудош ҳастай. чиқа рангои хушрӯ дора. анаи поёнда фасонош бо дигар хелай дидед. иноям ҳамхе нархошон 15 сум метраш, 13 сум метраш, 17 сум метраш, ҳар намуд, ҳар хел нарх. шумо ҳамхе ба ҳисоби миёна вайтон нагиред, расшотото нагиред, ҳисобото нагиред. ана иҷа бинед, ана ёям чиқа хушрӯвай, нархои ино 15 сомон дӯстони азиз. ана ин намудош ҳаста, бисёр ҳам хушрӯван, ино зардан, золотистый цветан. ами поёни ҳатто агар анами куртаи паплини анамо аднатони арзона ки гирифтӣ, амира вақте дар поёни курта ороиш метӣ, и аллакай ранги анамо куртои паплинои қиматӣ меша. хулоса ана тамошо кунед, ана ин намуд туро ҳастай. и туроям ҳар хелай нархошон, ами 15, 20, 25 ҳар намуд, ҳар хеле ки хоҳед. бориктарош бо арзонтаракай дӯстони азиз, анаи сиёша бинед. и вобаста ба анами риштаҳош, ба анами гипюрош нархошон нархгузорӣ карда шудагиай. анаи парора бинед дӯстони азиз, анами намуд парҳо ҳастай. нархҳои и паро дӯстони азиз 15-12, баъд оз як намуди қиматтарак бо ҳаст. ура бо ман нишон метим шумода. шумо бинед ин метраш ҳанами қадарай, мисол нам 1 метраш 15 сомонай. ана иям чанд ранг дора. ирам ҳозир барои анамин ороиши пешаки кирта дузандаҳо истифода мебаранд, ё худи анамин материалда вай мекунанд, истифода мебаранд барои ороишаш, барои зебуш. хулоса анамин намуд зебу зинатҳо чӣ хеле ки мегӯянд. ана ин намудаш анамун 15 сомонашай дӯстони азиз. ана марҳамат тамошо кунед, бинед анами қадарай, бараш ҳамиқае. ози бо ма калонтарша нишон метим. ана ин намудаш 25-27 сомонаяй. ана ин намудай и паҳмтаракай барош. баъд анами парош бисёртаракай. ана иҷа дӯстони азиз турастай барои ороиши остин мегиранд, барои курта мегиранд. анами болора бинед 15 сомони метраш. ҳама намуд турош ҳастай. баъд бо ҳаст турои 12 сомона, вале сифати ӯ на он қадар хушрӯай чени ино нест. хулоса намин намуд туро ҳаст 15 сомон 1 метраш.
ана ин рангоша бинед чӣ хелай ҳар намудаи рангош ба кадом намуд куртае ки хоҳед ба кадом ранге ки хоҳед инамин ҳастана. Аз наздик бо ман нишон метиҳам. Вишивкаи турора бинед чӣ хушрӯан. Вишивкаи савз дора, вишивкаи ана ин намуд вишивка глоша бинед. хулоса анамин намудо 15 сомон 1 метрш. Барои шахсое ки мехоҳанд харидорӣ кунанд барои ороиши анамин намуд куртаҳо. ана марҳамат якум дарвозаи Корвон шумо метавонед омада аз анамино харидорӣ кунед, аз анамин ороишоти куртаву дигарҳо. ана инора ман шуморо пешниҳод кардам, нишон додам дӯстони азиз дар аввали видео. ана ин тарафам бинед, ин тарафдаям анами намуди 15 сомонаш ҳастай шолшолакора. баъд ана метражниё нигино ҳастай дӯстони азиз. Шахсое ки мехоҳед аз анамино харидорӣ кунед, ино нархошон аз 3.5 сомон боло 3 метрш 10 сомон. анами хеле агар шумо харидорӣ кунед аз мо вақте ки барои савдо мегиред ино бо арзонтарай барои шумо. ана ин намудо ҳастай ёям метракиян 1 метри 18 сомон 17 сомон. хулоса анамин намуд ранго ҳастай, анамин намуд фасоно ҳастай. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. ҳар касе бо мо буд дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо ёру мададгоратон бошад. интизори видеоҳои ояндаи мо гардед ва ҳатман ба шумо ман анамин дархостҳои шуморо пешниҳод мекунам. хайр, то влогҳои оянда, то абзорҳои оянда.